бо ташаббуси муассисаи давлатӣ осурхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявии Данғара дар осурхонаи тарихиву кишваршиносии ноҳияи Балҷубон намоиши сайёри осурхонавӣ таҳти унвони ҳифзи мероси хаттӣ баргузор гардид. ин иқдом ки тибқи нақшачорабиниҳои матраҳ намудаи агентии ҳифзи мероси таърихиву фарҳангии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид, дар он китобҳои қадима, асарҳои шоирону мутафаккирони форсу тоҷик ва дигар дастхатҳои нодири қадима пешкаши сокинони ноҳияи доманакӯҳи Балҷубон гардид. дар вилояти Хатлон соли 2025 соли маърифати китобхонӣ эълон карданд. мо инро асос гирифта дар ноҳияи овозадори Балҷубон намоиши китобҳо, дастхатҳои қадимаро баргузор кардем. нафарони зиёд барои ошноӣ шудан ба китобҳои қадима омаданд. ин моро роҳбаланд гардонд, хурсанд гардонд ва мо дар пеши худ нақша гузошта истодаем ки минбаъд ҳам осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявии Данғара ҳамин хеле нақшаҳо барпо кунад ки дар дигар ноҳияҳои вилояти Хатлон чунин чорабиниҳоро гузаронад. дар ифтитоҳи намоиш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷубон, намояндагони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони ноҳия иштирок намуданд. гуфта шуд ки эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ дар вилояти Хатлон, ки ҳадафи он тақвият додани сатҳи донишу маърифати сокинон аз ҷумла ҷавонону наврасон мебошад, ин иқдом дар боз ҳам баланд бардоштани донишу фарҳанги сокинони вилоят нақши созгор хоҳад гузошт. ноҳияи Данғара ки аз ноҳияҳои қадимтарин дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. аз сарчашма ба мо маълум аст ки қадимтарин бошгоҳе ки нигораҳо ёфт шуданд гувоҳӣ медиҳад ки ба асри санг тааллуқ дорад. имрӯз мо кормандони осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявии Данғара бо дастгири агентии ҳифзи мероси таърихиву фарҳангӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтем ки мероси хаттӣ, китобҳои қадима, чопи сангӣ, як 20 адад китобҳое ки дар маърази тамошо ба ноҳияи Балҷубон дар осорхона ба мардум муаррифӣ намоем. тавре иттилоъ доданд, намоиши сайёри осурхонавӣ таҳти унвони ҳифзи мероси хаттӣ дар осурхонаи таърихиву кишваршиносии ноҳияи Балҷубон тӯли 5 рӯз идома кард ва масъулин нақша доранд ки ин ташаббусро дар дигар шаҳру ноҳияҳо идома диҳанд. Салоиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоъотии Навид аз ноҳияи Балҷубон.